Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракату, дорогие братья и сестры. Как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: Аль-хадж йоум арафа, хадж это день Арафа. И также в хадисе переводится в имам Муслиме то, что кто постится один день перед, то есть йоум арафа постится один день перед праздником, то Аллах субхану тааля простит его грехи на год перед и после, иншаллах. Поэтому желаем вам всех, поделитесь этим роликом, чтобы другие братья увидели, постились этим, то, что увидели йоум арафа, чтобы они постились, иншаллах. И также, иншаллах, хочу сказать то, что если будут какие-то вопросы, мне инстаграм, ссылка в описании оставлю. Мы находимся с нашим братом, похож на маленького Конора. И он хочет вызывать, Аллаху алям. Кого хочет вызывать? Кира мефорад бой файрот кини? Хас бика брузиха? А? Изонакаш. Аль-Мухим, бародарони азиз, иншаллах ки Аллах субханаҳу ва таала гуноҳони ҳар яке мо шуморо авфу мағфират бигардонад. Барои рӯзи Арафа, яъне рӯзи душанбе, ҳамаи мо шумо бояд рӯза бигирем, то ин ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло як сол гуноҳони қаблу ва баъда Худованд бубахша. Ба он хотир рӯзи Арафа рӯзадорӣ кунед ва бо дигарон барасонед, аз аҷри савоб подош қафо намонед, чунон ки Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд ки ман далла ала хайрин фалаҳу аҷру мисла фаъилиҳ. Ҳар шахсе ки барои кори хайр далолатӣ кунад, дар номаи аъмоли ӯ аҷри савоб навишта мешавад, чунон ки он шахс ӯро анҷом додааст. Ба ҳамин хотир бо дуо бошен, аз дуои солеҳтон фаромӯш макунед. Иншоаллоҳ, касоне ки бемор ҳастанд, рӯза бигирен ва ин рӯз дуо кунен, яъне фардо дуо бикунен. Худованд ҳамаи дуои мо ва шуморо иҷобат мегардонад. Ва дар ҳаққи моро низ дуо кунен, дар ҳаққи ҷумла мусалмононе ки бемор ҳастанд, дар ҳаққи онҳоро дуо кунен. Худованд ҳамаи онҳоро шифои комили оҷил ато фармояд. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.